маданияти истифодабарии замин дар ҳудуди ҷамоати деҳоти навзамини ноҳияи дӯстӣ риоя мегардад. деҳқонони бо азму иродаи ин деҳот дастуру супоришҳои президенти мамлакат асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмонро дар мавриди оқилона истифода намудани ҳар як ваҷаб замин васеъ намудани майдони киштзор ва ба ин васила баланд бардоштани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот ҳамаҷониба дастгирӣ мекунанд. кишоварзони ҷамоат дар соли равон бо ҷидду ҷаҳд меҳнат намуда дар майдони 955 гектар замини корами обӣ киштҳои гуногун гузаронданд. махсусан кишти ғалладона дар майдони 330 гектар, аз он ҷумла гандум дар майдони 237 гектар, ҷав дар майдони 26 гектар аллакай пухта расидааст ва мардум ҷамъоварӣ карда истодаанд. инчунин кишти дар майдони 21 гектар кишти картошка ва 30 гектар кишти пиёзи барвақтӣ гузарондем ки аллакай дар бозорҳои ҳудуди ҷумҳурӣ ва хориҷи он ба фурӯш бароварда шуда истодааст. нашунамои хуби зироати киштшуда аз қабили гандум, картошка, пиёз, полезиҳо башорати ин гуфтаҳост. масоати умумии хоҷагии деҳқонии Бобои Мирзо аз ҷамоати деҳоти мазкур 10 гектарро дар бар мегирад. самдорони хоҷагии мазкур соли равон дар қитъаҳои алоҳида кишти гандум ва дигар зироатҳоро ба роҳ монда, ҳамчунин дар майдони 3 гектар полезӣ киштанд. хоҷагидорон тавассути интихоби тухмиҳои аълосифат, меҳнати пурсамар, дуруст ба роҳ мондани обу ғизодиҳӣ ва риояи агротехникаи парвариши маҳсулот азм карданд ки боздеҳи дони киштаашонро афзун намоянд. раиси ҷамоати деҳоти навзамин Суҳроб Аминов дар ин маврид чунин изҳори андеша намуд. дар ҳудуди ҷамоат дар 55 гектар полезӣ кишт намуданд. махсусан хоҷагии деҳқонии Бобои Мирзо, хоҷагии Зафаробод, хоҷагии Вафо, хоҷагии Соиб ва дигар хоҷагиҳои деҳқонии ҳудуди ҷамоат кӯшиши зиёд намуданд ки ҳарчи зудтар маҳсулотҳои худро тайёр намуда ба бозорҳои ҷумҳурӣ ва хориҷи он содирот намоянд. ман имрӯз дар хоҷагии Бобои Мирзо дар майдони 3 гектар кишти тарбузи нави Агросет, нави амрикоӣ гузаронда шудааст ва дар рӯзҳои наздик ба бозорҳои ҷумҳурӣ ба фурӯш бароварда мешавад. инчунин нави ин гуна тарбуз ки тарбузи пешпазак ҳаст дар ба хориҷи кишвар низ содирот карда мешавад. самдорони хоҷагии деҳқонии Зафарободи ҷамоати деҳоти мазкур бо истифода аз таҷрибаи андӯхтаашон ҳамасола кӯшиш мекунанд ҳосили фаровон ба даст оранд. ба ақидаи самдорони ин хоҷагӣ аз кишти каду низ манфиати хуб ба даст овардан мумкин аст, зеро каду зироатест ки бо хусусиятҳои давобахшиаш харидорони худро дорад. 955 гектар замини корами обии ҳудуди ҷамоат ба 22 хоҷагии деҳқонӣ тақсим карда шудааст. гуфтан мумкин аст ки ислоҳоти кишоварзӣ дар ҳудуди ҷамоат бо муваффақият амалӣ шудааст. имрӯз деҳқон соҳиби замин буда аз замин 2-3 ҳосил дар як сол мерӯёнад ва сатҳи зиндагонии худро рӯз то рӯз беҳ намуда истодааст. имрӯз мо дар хоҷагии деҳқонии Зафаробод қарор дорем ки дар майдони 2 гектар кадуи нави тоҷикӣ, русӣ ва хитоӣ кишт намудааст. кишоварзони ҷамоати деҳоти навзамин муроҷиатномаи раиси вилоят муҳтарам Қурбон Ҳакимзодаро дар мавриди баланд бардоштани ҳосилнокии зироатҳо, оқилона истифода намудани замин, дуруст ба роҳ мондани кишти такрорӣ ҳамаҷониба дастгирӣ намуда, соли равон дар майдони 150 гектар кишти шолиро ба роҳ мондаанд. баҳри иҷрои дастуру супоришҳои раиси вилоят муҳтарам Қурбон Ҳакимзода дар ҳудуди ҷамоати деҳоти навзамин деҳқонон тасмим гирифтанд ки имсол аз ҳисоби кишти такрорӣ дар ҳисоби заминҳои холишудаи пиёз, картошка, гандум, ҷав кишти шолиро дар майдони 150 гектар гузаронанд. чуноне аз таҳлили мушоҳидаҳо бармеояд дар ҳудуди ҷамоати деҳоти мазкур ҳар қитъа замин пурсамар истифода мегардад ва ин омил на танҳо дар беҳдошти рӯзгори сокинон, балки дар маҷмӯъ боиси зиёд гаштани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот ва фаровонии бозорҳои дохилӣ бо маҳсулоти ватанӣ мегардад.
маъруфи назри, Искандари Давлат, ахбор аз ноҳияи дӯстӣ.